гузоришҳои таҳлилӣ, гуногунии афкор, қаҳрамонҳо ва шаҳрикоршиносон. Иттилои воқеӣ ва муҳтамад дар барномаи дар маркази таваҷҷӯҳ. Салом алайкум, Фарзонаи Абдулқайс ҳастам бо шумо. Барномаи мазкур бо дастгирии институти никоҳи ҷанг ва сулҳи Бритониё омода шудааст. Давоми чанд дақиқае ки дар ихтиёр дорем, дар бораи муҳимтарин масъалаи рӯз суҳбат хоҳем кард. Ҳолатҳои даст ба худкушӣ задани мардҳо дар қисмати ҷануби Тоҷикистон боиси нигаронии коршиносон гаштанд. Ин амал ба ҳаёти иҷтимоӣ ва оилавии шахс вобаста аст. Баъзе ашхос ба вазъи сахти иқтисодии кишвар тоб наоварда ба ҳолати вазнини равонӣ дучор мешаванд. Иловатан, сатҳи баланди бекорӣ метавонад боз як шакли дигари фишори иҷтимоӣ бошад, ки боиси даст ба ҷони худ задани мардум гардад. Мавзӯъро Амонҷон Муҳиддинов аз вилояти Хатлон идома медиҳад. Анвари 29 сола ки ҳоло дар назорати равоншиносони як маркази иҷтимоӣ дар Қурғонтепа қарор дорад, борҳо тасмими худкушӣ кардааст, аммо наздиконаш ҳолати равонии ӯро дида ба равоншиносон муроҷиат кардаанд. Анвар мегӯяд, ки бештар дар танҳои фикри сӯи қасро мекард. Ман хостам ки худамро ба қатл расонам, гарчанде медонистам ки ба қатл расондани як гуноҳи вазнин аст, як ҷавобгарӣ дар назди худованд ҷавобгарӣ. Фикр карда натавонистам, ман хостам ки худамро ба қатл расонам. Ҷои кор набуд, сатҳи зиндагӣ паст буд, ҳам аз ҳисоби иҷтимоӣ, ҳам аз ҳисоби иқтисодӣ. Ҳама кор маро водор сохт ки ман қасди худкушӣ кунам. Анвар ҳамсар ва ду фарзанд дорад. Дар мактаб ба ҳисси омӯзгор кору фаъолият дорад. Омӯзгори як мактаб мебошад. Феълан дар кез ба чанд моҳи пеш ҳолати равонияш хубтар аст, вале ҳанӯз ҳам ба кӯмак ва машварати равоншиносони бо таҷриба эҳтиёҷ дорад. Таҳлилгарон мегӯянд, ки ашхоси ба мушкили фаровони рӯзгор рӯбарӯ омада, ягона роҳи ҳалро дар худкушӣ мебинанд. Маҳз ҳамин гуна мушкилот мардонро гоҳо заифу сусирода мекунад, мегӯяд коршинос Собирҷон Давлатов. Пеш аз ҳама ман онро дар норасогии вазъияти имрӯза мебинам. Мушкилоти зиндагии рӯзгор онҳоро ба ҳамин чиз равона мекунад. Бо нарасидани маводҳо дар зиндагии рӯзгорашон онҳо ягона роҳи халосиро дар ҳамин чиз мебинанд. Сабаби надонистани оқибати ин кор даст ба чунин амал мезананд. Мушоҳида бисёр карда мебинем, ки онҳо аз як вазминае, ки дар зиндагии рӯзгор ба онҳо рӯбарӯ мешавад, онҳо тез рӯ афтода мешаванд. Вақте мар вазифаи аслии худ, яъне таъмини хонаводаро иҷро карда наметавонад, баъзан роҳи ҳалро дар худкушӣ мебинад, андеша доранд коршиносон. Солҳои пеш дар вилояти Хатлон аксаран занон худкушӣ мекарданд, аммо ҳоло оморе ки мақомоти қудратӣ ироа мекунад, шумораи мардҳое ки худкушӣ кардаанд ва даст ба худкушӣ задаанд нигаронкунанда мебошад. Баҳром шарифзода, сардори раисати корҳои дохилаи вилояти Хатлон, изҳор дошт, ки барои ҷилвагирӣ аз худкушии мардҳо барномаҳои таблиғотӣ бо мардумро роҳандозӣ кардаанд. Ман ҳозир дар асл 69 нафар мард аст, айами ҳалокшудагиош ма дар назар дорам. Хайк сабабое ки мондагӣ аймуда номаълум сабаб. Манами яхилиш бе ягон сабабое ки ҳаст. Хай сабабои номаълум ҳозир мода 51 ҳолат мондагӣ аст. Сабабаш номаълум аями. Хай бисёртар мана сабаби оилавӣ шидест. Ай муноқишаи оилавӣ пештар сати мегуфтан шароити зиндагӣ қати, шароити вазнин қати, ҳозир ками кам шароити вазнини зиндагӣ ва вайшон қати даст ба худкиш бизананд. Дар гурӯҳҳои корие ки мақомот баргузор мекунад, руҳониён ва муллоҳое ки мардум ба онҳо зиёд таваҷҷӯҳ доранд, даъват шудаанд, чун онҳо аз назари ислом ҷурми худкуширо шар медиҳанд. Домло Усмоналӣ Нуров, муовини муфтии Хатлон, мегӯяд, ки ислом қатъиян тамоми намудҳои зӯроварӣ, аз ҷумла зӯроварӣ нисбат ба худу бадани худро маҳкум мекунад. аз рӯи шариати ислом, яъне худкуширо ҳам гуноҳ медонанд ва ҳам ҳаром. як амали нангине ҳаст, як амале аст ки пайғамбармон ҳазрати муҳаммади мустафо саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд, агар инсони худро кушад, фардо рӯзи қиёмат дар азоб, яъне дар ҳамон дозах, бо ҳамроҳӣ бо ҳолати ҳам чигуна ки дар ҳоли ҳаёти уна худ худа куштааст, ҳамон гуна ёк инсоне ки худкушӣ ба ҳолати нарисмон буғӣ мекуне, ҳолати гирифтор мешавад ки худ ҳамина чӣ кардааст, хостааст. ин азоби дозаха бини, азоби ҷаҳаннама бини, ки ба амале ки дар ҳам дунё кардааст, ҳамон гуна азоб дар қиёмат мекунад. равоншиносон таъкид медоранд, ки нафаре сӯи қасд ба ҷон мекунад ё тасмими худкушӣ дорад, дар ҳолати ниҳоятан бади равонӣ қарор мегирад, ки худашро идора карда наметавонад ва роҳи ҳалли мушкилотро дар худкушӣ мебинад, мегӯяд коршинос Рухшона Шоимова. вақте ки ин мард бади ҳамин даст ба худ кушидан ба мо муроҷиат карда, мо ба хулоса омада, ки мард бо ҳамин тарз мехоҳад ки масъулият аз сари худ дур кунад, ё ки ин як ҳиссусути аммо ҳолатангинаи психологӣ дошт мард. ин даст ба худкушӣ, ин иродаи сусти худи ҳамон
شخص هست. در ولایت خرلان آمار خودکشی مردها در ظرف یک سال اخیر 69 حالت ثبت شده است که گفته می شود نسبت به همین دوره سال پیش 10 حالت بیشتر است. در میانی آنها پیرمرد 70 ساله نیز هست، اما اکثرا جوانانند. کارشناسان مطمئنند که چاره های پیشگیری کننده در چنین حالت ها می توانند حل مشکلات بیکاران و تامین حق مزد خوب باشند. امانجان محیدینوف، ولایت خرلان. سامیانی گرامی، اگر مربوط به برنامه سوال یا شرح داشته باشید و یا میخواید از مشکلی خود حرف زنید، می توانید با ما با رقم 44-640-11 زنگ زنید. برنامه مذکور با دستگیری اینستیتوت نیکوسی جنگ و صلح بریتانیا آماده شده بود. باشمو بودامان فرزانه عبدالقیس. گزارش و دیگر مواد خواندنی ما رو شما میتونید چون همیشگی در صفحه اینترنتی iwpr.net و kabar.asia و اینچنین صفحه ما در فیسبوک iwpr تاجیکستان دسترس نموید. خیر و میخوایم در همین وقت روی همین موج و باز هم باشمو درباره مهمترین مسئله رو صحبت خواهیم کرد.